Ғалабаи Реал Мадрид аммо бо ду ҷароҳати бозингарони асосии ҳайат. Салаҳ ба ПСЖ мегузарад. Аз ин гуна шартнома ҳеҷ футболбоз рад намекунад. Норозигии Ламин Ямал ва Левандовски аз Флик. Сармураббии каталониҳо дар ин бора чӣ гуфт? Салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Муҳаммад Гайров ва имрӯз гап мезанем танҳо дар бораи ин мавзӯъ. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз уршинед, мо бошем сар мекунем. дӯстон, имрӯз давоми рақобатҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ин бозиҳоро бо 1х ҷолибтар гардонед, зеро дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд бо промокоди AMG 0777. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Дар бозии байни Реал Мадрид ва Виллареал чанд ҳодисаи нохуш рӯй дод ки метавонанд ба давомнокии мавсим барои дастаи мадридӣ таъсир расонанд. Винисиус Жуниор, яке аз бозингарони муҳим, ҷароҳат бардошт. Ӯ пас аз бархурди сахт ба китфи росташ ишора кард ва кӯмаки тиббиро талаб намуд. Дар дақиқаи 79 ӯро ба ҷои Арда Гулер иваз карданд. Винисиус дар нов бозии Ла Лига 8 амали самарабахш анҷом додааст ва набудани ӯ метавонад ба ҳамлаи даста таъсир расонад. Ҳолати Даниэл Карвахал бозам вазнинтар шуд. Дар дақиқаи охирини бозӣ дар вақти иловашуда ӯ ҷароҳати ҷиддии зону гирифт. ҳангоми кӯшиши баровардани тӯб бар мубориза бо Ереми Пино, Карвахал ба замин афтод ва бо насилка аз майдон баромад. баъдан маълум шуд ки ӯ ҷароҳати пайванди салибро гирифтааст ки ҷарроҳӣ ва барқароршавии тӯлонӣ талаб мекунад. мураббии Реал Карло Анчелоти гуфт ки даста аз ҳодисаи рухдода норозӣ аст. ӯ таъқид кард ки ҷароҳатҳо як қисми футбол ҳастанд, махсусан бо ҷадвали сербори бозиҳо ва умедвор аст ки бозингаронаш бо муваффақият барқарор мешаванд. ҳамчун тамошобини бетараф метавон гуфт ки чунин ҳодисаҳо ҳамеша ҳамдардӣ меоранд, новобаста аз он ки ба кадом даста мухлисӣ мекунед. ҷароҳатҳо ҳамеша санҷише барои бозингарон ва дастҳо мебошанд ва танҳо метавон ба Винисиус ва Карвахал шифои зуд ва баргаштан ба майдонро орзу кард. дар ҷоҳони футбол гап мезананд ки клуби Пари Сен-Жермен ба Муҳаммад Салоҳ аз Ливерпул ҷиддан таваҷҷӯҳ дорад. тибқи маълумоти зесан фаронсавиҳо ӯро ҳамчун як бозингари муҳим барои дастаашон мебинанд ва омодаанд ки ба ӯ шартномаи 3 сола бо афзоиши назарраси маош пешниҳод кунанд. дар айни замон маъз ПСЖ дар мубориза барои ин ҳамлагари мисрӣ пешсаф аст. ҷолиб аст ки Салоҳ ки ҳоло 32 сола аст бозии олиҷаноб нишон медиҳад. дар ин мавсим ӯ аллакай дар 9 бозӣ иштирок карда 6 гол зада ва 5 паси голӣ додааст. ин статистика таъсирбахшест ки мақоми ӯро ҳамчун яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон tasdiq мекунад. вазъият бо шартнома дар Ливерпул низ мураккаб аст. то ҳол клуб пешниҳоди барои тамдиди шартнома накардааст ва ба назар мерасад ки соли оянда Салоҳ метавонад дастаро тарк кунад. гарчанде ки ӯ пешниҳодҳо аз Арабистони Саудӣ дошт, Салоҳ мехоҳад дар Аврупо бимонад ки ин гузариш ба ПСЖ-ро хеле эҳтимолӣ мекунад. дар ҳар сурат, агар ин рӯй диҳад, ин яке аз гузаришҳои аз ҳама шӯру ғавғоангез хоҳад шуд ва шояд мавқеи ПСЖ-ро дар футболи аврупоӣ ҷиддан тақвият диҳад. дар бозии Лигаи Чемпионҳо байни Барселона ва Янг Бойс ки бо пирӯзии бузурги каталониҳо бо ҳисоби 5-0 анҷом ёфт, дар дақиқаи 75 Роберт Левандовски ва Ламин Ямал аз майдон иваз карда шуданд. ин ивазкуниҳо тавре маълум шуд ба худи бозингарон чандон писанд набуд ва сармураббии Барселона Флик дар ин бора фикри худро баён кард. дар мусоҳиба пас аз бозӣ Флик қарорҳои худро шарҳ дод ва ба вокуниши бозингарон назар андохт. ин ивазҳо лозим буданд ва ин қарорест ки бозингарон бояд онро қабул кунанд. ҳама мехоҳанд 90 дақиқа бозӣ кунанд, аммо вазъият ҳаминро талаб намекард ва қарорҳоро ман қабул мекунам. онҳо хеле мусбатанд ва бар зидди Алавес инро боз исбот мекунанд. Ламин ками норозигӣ баён кард ва гуфт ки дар майдон кам тӯбро мегирифт, аммо ман итминон дорам ки дар бозӣ бар зидди Алавес ӯ сатҳи худро нишон медиҳад. аз ин суханони Флик маълум мешавад ки қарорҳои ӯ бо сабабҳои стратегӣ гирифта шуданд. Ямал ҳамагӣ 17 сол дорад ва аллакай дар сатҳи беҳтарин вингерҳои ҷаҳон бозӣ мекунад. барои ӯ муҳим аст ки дар чунин лаҳзот дуруст рафтор карданро ёд гирад. дар мавриди Левандовски таҷриба ва мақоми ӯ маънои онро дорад ки ӯ бояд барои бозингарони ҷавон намуна бошад. дар пеш бозии бисёр аст ва нақши ӯ ҳамчун ягона ҳамлагари марказӣ дар даста бениҳоят муҳим аст. бозингарони ҷавон ба мисли Ламин бо ӯ нигоҳ мекунанд ва меомӯзанд ки дар ҳолатҳои гуногун дар майдон чӣ гуна рафтор кардан лозим аст. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.